видеонавори мазкур бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии иттиҳодияи маъюбон меҳрбахш дар ҳамкорӣ бо Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии молиявии дафтари намояндагии ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон омода гардидааст. заминларза ин як ҳодисаи табиӣ аст, ки метавонад дар ҳама гӯшаи сайёра рух диҳад. Он вақте ба амал меояд, ки энергияи дар қаъри замин ҷамъ шуда ногаҳон озод мешавад. ҳоло ба шумо дар бораи заминларза, сабабҳои пайдоиши он ва тарзи дурусти рафтор ҳангоми рух додани заминларза маълумот медиҳем. заминларза дар натиҷаи ҳаракати плитаҳои литосферӣ ба амал меояд. ин плитаҳо сатҳи заминро ташкил медиҳанд ва онҳо доимо дар ҳаракатанд. баъзан ҳаракати онҳо боиси таконҳои шадид мегардад, ки дар натиҷа мавҷҳо ба вуҷуд меоянд ва мо онҳоро ҳамчун заминларза эҳсос мекунем. ҳангоми заминларза муҳим аст, ки зуд ва дуруст амал кунед, то худ ва атрофиёнро эмин нигоҳ доред. чанд тавсияи оддӣ инҳоянд. агар шумо дар хона бошед, надавед ва аз тиреза наҷаҳед. агар шумо дар осонаи дуюм ё баландтар зиндагӣ кунед, дарҳол болои замин хобида сар ва гарданатонро бо дастҳоятон пӯшонед. аз тирезаҳо ва дарҳо дур истед. агар дар наздикии миз бошад, зери он паноҳ баред ва ҳангоми ҳаракат кардан бо зонуҳоятон бо як даст сар ва гарданро пӯшонед, дасти дигарро дар фарш гузоред. чанд дақиқае мунтазир шавед, сипас бо асоятон аз паноҳгоҳ берун оед. агар шумо асо надошта бошед, бо як дастатон саратонро пӯшонед, дасти дигаратонро рост карда оҳиста ҳаракат кунед. муҳим аст, ки кафи дасти шумо ба тарафи берун бошад. ҳангоми ҳаракат барномаҳои ба одамони маъюбият доштаро истифода баред. газ ва барқро хомӯш кунед. ҳангоми заминларза ва баъд аз он аз лифт истифода набаред. то ба кӯча баромаданатон саратонро бо ҷуздон ё курсӣ пӯшонед. ҳангоми роҳ гаштан пойҳоятонро оҳиста монда ҳаракат кунед, то ки аз ашёҳои ҳангоми заминларза афтида пешпо нахӯред. дар кӯча ҷои кушодро ёбед, аз биноҳо, дарахтон ва симҳои барқ дур истед. заминларза метавонад боиси харобиҳо ва сӯхторҳо гардад, аммо муҳим аст дар хотир дошта бошем, ки пас аз он ҳамеша наҷотдиҳандагон ва ихтиёриён меоянд, то ба зарардидагон кӯмак расонанд. омодагӣ ва амалҳои дурусти ҳар як шахс аҳамияти муҳим дорад. пешакӣ ба ҳолатҳои фавқулода омода шавед. бо падару модаратон ҷуздони таъҷилиро ҷамъ кунед. захираи хӯрокворӣ ва обро барои чанд рӯз дошта бошед. нақшаи эвакуатсияро барои оилаи худ таҳия кунед. бидонед, ки дар хона ва дар кӯча ҷойҳои бехатар дар куҷоянд. заминларза ҳодисаест, ки онро пурра пешгӯӣ кардан ғайриимкон аст, аммо мо метавонем ба он омода бошем. донистани амалҳои дуруст ва омодагии ҳаётро наҷот медиҳад. эҳтиёт бошед ва ҳамеша дар хотир доред, бехатарии шумо дар дасти худи шумост.